Чӣ? Ой, шумо наёфтед? Шумо тайёр нест, ҳеч тайёр нест. Кулулаҳак шу накарде ку? Хел намегирӣ шофай? И гудаки ке? Ҳамун гудака мегӣ мегирията да? Тифли бегуноҳ. Тифли бегуноҳ ҳамин бигирията. Парвардигор худаш. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, дӯстони азиз. Хуб ҳастед, тинҷӣ? Хоҳиш мекунам, эфир дур наре, ки гапи чапи вазнин мешавад. Плюс ин, дӯстони азиз, битунед як лайкаки монед, то мардум бисёртар бидоранд. Хоҳиш мекунам, бетараф набисед. Дар ин кори хайр, кори беҳтарин. Иншааллоҳ ин иншааллоҳ хоҳиш мекунам, лайкҳоро бимонед. Ҳозир ин иншааллоҳ чӣ кор мекунад? Яке аз беҳтарин наворҳои мо мешавад, ки тӯли давно бигем хелаш мо навор накарда будем, эфир накарда будем. Ҳозир як и сеюм одами мо мешавад, ки ҳисоби ин иншааллоҳ балниса ба хонаи худо сафарбар карда мешавад, дӯстон азиз. Алайкум салом. Биёед, иншааллоҳ, бародаро, дар хизматем, бародаро. Хоҳиш мекунем, қариб 100 нафаре бизанем лайкакотона, ки одамо бисёр бидоранд. Ай лайкҳои шумо ягон сум кор намекунам. Алайкум салом, бачаҳои Санкт Петербург. Худованд ҳифзтон кунад, Худованд ҳифзтон кунад, Худованд ҳифзтон кунад, Худованд ҳифзтон кунад. Як лаҳза. Шох шохе ки скотчка хушу маҳкамаш ка. Амора чӣ ка? Агар парвардигор чи наша, ҳам гудака гията гира. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи таала ва. Ай соати 10 сар то 10 бега, акаҷоно, дар хизматем, иншоаллоҳ. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Чӣ гапа иҷа? Ҳозир як мефаҳме, иҷа гап хабар вазминай. Ну гап хабар вазминай, бародаро, врачои дунёро би ҳама овардиян, гинекологу, урологу, зубной пасташ меган, зубнойш меган. Ҳама. Иншааллоҳ. Иншааллоҳ, бале. Наҷа наҷа, бале, хеле аст. 31-ум сафар дорем, иншааллоҳ. Бародарои азиз, дур наре, ки ҳозир гап хабар вазмин мешавад. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб, дӯстони азиз, лайкотонро зер кунед, сабр кунед, ҳозир иншааллоҳ навори хуб мешавад. Хоҳарҷон, шумо навкоре ё? Шумо медонед, дар ютуб мере ё? В курсе ҳасти уже? В курсе. И администратори хоҳаро? Худованд қувватам кия. Мо омадем, акай, ки соди тинҷӣ, ака Берӯз, о. Зубной паст мегӯям, бале, бале. И балниса, балниса калон ҳоз то ё тиёр кардана балниса нишон тиём. И балниса, алҳамдулиллоҳ, ина капел мондагиан, хоҳара нишон додем. Ина дасти бародара хуча нишон додем, дастша нишон капел мондагӣ, сӯзандору, ҷои зубной, ҷои гинекология, ҷои ҳама чиза доранд, дӯстони азиз. Палата доранд, балниса доранд, ҷои хоб доранд. Хуб. Ина ҷои зубнойш ва сағиро ёш фақат ҳамин дараҳо шавҳаркун ҳастай. Тоҷикистон пур ихта барои ҳамҷа табги рӯз мебите. Ҳамин як кас ҳамҷа кор мегирем, дарав шуш мете мерава. Хулоса, ҳама чиза доранд, дӯстони азиз. Намедонам, ҳамун ширкати Замзам медона, ак ман мерам, намерам, намедонам, ҳамаи худшон решат мекунанд. Ина минанд, дӯстони азиз. Хуб, дӯстон, иншааллоҳ бибинед. Ина ин хоҳар худаш ҳозир аз ҳамин одамо як нафар ҳаҷ мерава, ҳаҷи умра. Аз ҳисоби ҳамин балниса, яъне ки мо обещать карда будем, ваъда дода будем, иншааллоҳ. Як та ай ҷавози иншоаллоҳ роҳӣ мекунем, як тайга ҷои ширкати ҳоҷиён либос мефурӯхтанд. Зани ина, ба худо, 100 нафар ай 31 лайк. Оя ҳамин бахилои ҷавонмарде, ҳамин бахил наше, охи бача, бизани лайк. Иншоалло мо аэропорт мирем. Метуше. Саломат бошӣ, Аҳтамҷон Мирзоев, саломат бошӣ, бародарҷон, саломат бошӣ. Ҳазорон корвон рафтанд, давдан бӯи мӯи Ҷулион аз ин. Барои ки духтари беимону бале, бале. Агар ки ба имону ба тавфиқ мехоҳӣ духтарак бигирӣ, аввал бояд худмон ба имон шавем, худмон намозхон шавем, худмон парҳезгор шавем, баъд Парвардигор насиби ҳамун тари ҳамсарои хуб мекунад, иншааллоҳ. Худмон пур аз гуноҳем, бо мехоҳем ки эс сурат мегирӣ, чӣ кор менӣ, дӯстони азиз? Ай ҷон, агар намоз гап ҳама каса салом алейкум. Алейкум. Ай намемонанд ё бахилани намемонанд. Духтарҷон, чӣ ном дорӣ худо? Ин сараш чо кара, ин бастаия? Хуб, чанд қа одам аёз инҷа тахминан? Ай сад, ай 200 нафар боло. Хуб, ҳозир иншоалло бародаро сар кунем. Ҳозир сарш мекунем бародаро, камтар вақт мегирем. Камтарак вақт. Ӯ духтари зубной чӣ мана истод? Аҳ, як кори хуб нафт. Я духтари зубной бигӣ, я зан бигӣ, духтари зубной боша. Мақсад кор кунад. Какая разница, мардум панҷ-шаштаи доранд. Ду табги қайдави. Мақсад бигӣ биё кор кунам ҳамиҷо охи. Ай чӣ ками, алҳамдулилла, гравча ду балнисаи калон. Шигр даромади хуб дорӣ. Бигӣ ҳеҷ гап надора охи. Бигиреш. Биё кор кунад, на пеш як аз гардан кач кунад ҳечи. Ҳамаи ҳамон Тоҷикистоншам биёриш, ҳам камакак места, уҷи рӯғанӣ шида, баъд ҳуй мехӯрад. Ҳа, дӯстон. Прямой эфир рафтаест шумо дар уҷи. Дар прямой эфир ба ҳамон хотир фаҳмидам ки дар инҷа хонагиётон ҳастанд, гапа гуфтаест, ай дием қоил нашдаест. Алейкум салом бародаро, ҳамаи рекордсоз иншаалло дӯстони азиз дар балниса қарор дорем. Ҳар чӣ мекунем ба хотири миллат, ба хотири ватан ҳам ина ми хоҳаро ва бародаро мекунем. Охи як хеле сар тапак чия будем. Аҳтамҷон, одами беақл буда, дафша инҷа. Ассалому алайкум апам. Апа марҷон, ассалому алайкум. Э хуб ҳастӣ, тенҷи наз. Чиён дорӣ нази тенҷи? Пули колиятоҷи ка ҳисоб дорӣ? Чӣ аст? Не, конкурс нест, дӯстони азиз, нигаҳ кунед. Ҳар як нафаре ки омад ҳамин балниса, яъне ки пеши духтуро омад, назначение кард ё укол кард ё капел гирифт, сера оно месупора ку 1,5 ҳазор, 2,5 ҳазор месупора, мақсад хича тавобат гирифт. Ҳамун номҳои ҳамаёро нависанд, барое ки ҷалби клиентҳои худшон, барои беҳбудии балниса, барои бародароро хурсанд кардан, ҳамин балниса мехоҳад ки аз ҳамун мақсад беморое ки омадаянд, як бемора чикор кунад? Хонаи худо роҳӣ кунад. Ба ҳамон хотир номҳои ҳамаша нависанд, ина куловчаш мекунанд. Иншааллоҳ як ин модарам ман бировардам, алҳамдулиллоҳ, ман миннат намекунам пеш Парвардигор. Ҳозир конкурс бозорша мегирим шапа. Конкурс бозоршам ҳамин хеле ҳаҷ роҳӣ карда истодиянд, алҳамдулиллоҳ. Мақсад ҳалол хӯрошам, ҳаром хӯрошам, суми колия хӯрошам, суми масҷид хӯрош, ҳама ҳамтари кор карда истодаанд. Ина ҳаминҷа иншааллоҳ ҳозир мо як нафарро роҳӣ мекунем, дӯстони азиз. Че фамилияш? Рӯзӣ ва Суҳроб? Инам хел. Ҳамаи анализ панализ иҷа супорида мешавад, дӯстони азиз. Дига кайф, кайфи худ аст. Лаба. Биё манам қа куловча кунам ки номерора, дӯстони азиз, дар эфир ман гуфта наметавонам. Худтон медонед ки дар эфир бигӯй қавр дига кандагӣ мешавад. Ҳамон қа занг мезананд ки чанди бигӯй. Аҳо, мо куловча кунем, шумо тамошо кунед. Пауза буд. Вай рафта, се ҳеч. Як халат дигам нафча насфеди ки мехӯрд. Вай як сиё ҳама сфеда на сиё. Как раз вай. Ки халат шо, что вардаги ман. Меҳрубона о. Данче кашова. Салом салом шумо майда кунӣ ки как раз ҳам гудакак бигирад, зур зур мешавад. Дар ҳамин эфир занг мезанем, дӯстон, ҳам кадом беморе шид, иншоалло рӯзи 31-ум парвоза, рӯзи 31-ум роиш мекунем. Ду тайга ай корхона шуд май оли бишава, агар тайга ай ҷои ҳоҷиён чор ҳоҷия иншоалло хонаи худо. Калон калоно шакай бобоҷон, ба фикр ҳам шеф хеш таворо шуда барои чор кас ҳоҷӣ рӯй мекунем, чор кас ҳоҷӣ шаванд, Парвардигор бигардан биям бо як беҳбудие дар зиндагишон. Инай қандамон мехӯрем, ба хило бисӯзанд бачаҳои хеш бетаъби накунем. Ман номер партоштагим дар телефон, занг занам нора, бигӯ ки биёед, ки бобоҷон дар эфир аст. Ки кия? Партоштагим. Акай Саъди. Саъди номадест ном. Омадеста? Саъди ё Шерозӣ ё нази Барсело ё Барсело аҷаб шавад, занг занам. Не, хоҳарҷон, раҳмат. А он мне говорил: не, не, он не нужен будет, он не нужен будет. Салом алейкум, ака. Алло. Салом алейкум, ака. Хоҷа. Салом, ака. Мо қати акай бобоҷон ҳоҷи ҳамиҷа даем, клиника даем. Занг задеса, эфир да. Биёй, ҳамҷа. О, ман адреса партофтам, ку ҳама адрес биёй, ман хама хушрӯ кайсам. Ҳаракат сделайте. Хеле Ёр бояд барвақта куловча мекарди шумо. Ин ҳам камала жда кара шиште ё ками куловча накарди? Иро шогирдона мегӯм, шогирдона ин гапа намегирам, ама чӣ кор кунем? Штраф шукр. Штраф агар иҷозат нагирам. Яз бепул кор кунем. Не, не, ман история пул кардистам. Ман ҳақиқатан админни карта. Не, акай бобоҷон. Друг шава, абра шава. Ба абра шава. Ё ки ишта. Хеш, дай хеш даст. Ман нафаҳмидам, дар хона хеш тавор дадани иҷа будан. Мо гуфтум зан дим сар даида. Мега охир ин духтара биёрам эра. Мега бигир, духтари зубной боша. Фарзакас, фарзакас. Ай машааллоҳ. Мы забыли, что у нас сканер. Сафари хонаи Худо. Касе набошад, ошиш. Ана ку скотчку мехоҳам. Якум чор каса барем, иншоаллоҳ. Як та шумо мешавад, ду таи хидмат, як тага бояд дар ширкат ҳуҷум шавад. Либосҳоро бидан ку? Калонтак акам Муҳаммад, калонтак бо дубора кардем. Яъне биҷуг майда. Майда. Меленький, мелкий, мелкий. Чтоб они вот так кружились. Ҳамин қанда бигирам, қанд чӣ? Хош. Агар ягон нафарое боше ки духтари дандон бошед, биёед инҷа кор кунед. Яъне ки зан дар кор, зан, модар. Занҳо грамотный, чётко, потка бошад. Женский. Женский, женский, яъне модаро ҳастанд. Баъзе маҳал мегӯм ки ҳамин модаро бояд бихонанд. Ӯ духтари табар бихонад, хоҳар табар, майли шо хоҳар бихонда иста. Аммо мақсад ки ҳамин ман оиламам меёрам, намехӯрад ки акай, мисол мегӯям, акай Муҳаммад узиш кунад, ягон зан надоре ки узӣ кунад ё врач боша бибинаш. Ҳамаям хоҳари як касе, зани як касе. Ба ҳам хотир хондан дар кор. Аку ӯ Худованд худаш. Аймо требует мекунад, лекин вақти худшон намехонад, мо айкиҷо меоем. Вай духтарам як каса, мисол хоҳарша, аммо як кас нахона, мо айкиҷо меоем. Хоҳари шумо нахона, хоҳари ин кас нахона, ин духтар айкиҷо пайдо мешавад? нашава ки чида сафар. Ҳамаш хондагӣ, ҳамаш хондагӣ. Ҳеч не, дам хоҷагиш дар қисрш кор намеяд, дам хуштон. Мана имсол духтари ман тамомкунанда. И пули коля, пули коля даҷик. Хуб. Яъне ки аз ҳисоби ҳамин больницаи як клиника, эл клиникаш мегӯянд, дар метрои Люблино, ки мо ҳаррӯза рекламаш менем, ки тамоми намуди духтуро дар ҷо дида мешаванд, ба ғайри духтури дандони занона, ки ҳамрӯза пайдо шуда буд. Хулоса, аз ҳамин ҳисоб иншоалло як беморое ки омада буданд, ҳамча номнавис карда буданд, яъне худшона барои муолиҷа капель монда буданд, мисол мегӯем, УЗИ карда буданд, чӣ хеле буд набуд, номошон нависанд. Ҳамин больница тасмим гирифта, ки як нафара аз ҳисоби худшон иншоалло хонаи худо роҳӣ кунанд, хонаи худо, ҳаҷи умра. Ба ҳам хотири ҳамча номакошон нависа, куловчашу карда истодем. Бо наги конкурсе да бало бизанем. Э, ба худо, чӣ корем мекунем, мегӯянд ки чӣ корем мекунем. Ака бобоҷон, ай пушти порчо, ай пушти порчо меган гап ай ҳоле ку мо одамҳои заминӣ. Так что Чӣ нависа? Бихоне бо нага. Хуб, ку кӣ нависа ҷан? Бародари азиз, аз ҳисоби больницаи як клиника, эл клиника, иншаалло як нафар хонаи худо меравад, иншаалло. Бачаҳо, душном накунед, ки душномои хуб ман медунам, баъд бо нагум ту хафа шед. Касе душном мекунад, ҳамҷа хеш тавоша УЗИ меорем. Салому алайкум. Саломат бошем. Хуб, дӯстони азиз, ассалому алайкум. Кадом нафаре ки дар ҳамин ҷа меояд, яъне ки омада буд то имрӯза, яъне ки УЗИ карда, пеши духтур худша нишон дод, ягон капель мон, худованд шифошон битиҳад. Аз ҳамин беморои омадагиам мо ному фамилияш, қати рақамҳои телефонишон навиштем. Ана ҳамин больница фи сабилилло аз ҳамин ҳисоби даромади фоидаи худаш мехоҳад як беморе ки омада буд чикор куна, хонаи худо, ҳаҷи умра равон кунад. Барои и номҳои ҳар як қадамша навишта буд. Худованд акн насиби касе боша. Инамҷа мо куловчашо мекунем. И конкурс конкурс нест, бо ҳаққораша кунед, бало кунем. Суми колия нест, яма нигаҳ кунем, ки бо суми больница бо да бало бизанем. Бисёриёш рақам телефон надорам, барое ки бисёр апа хоҳар омаданд. Ному фамилияшон, рӯз, моҳ, соли таваллудшон навистагӣ. Баъд хел меёбӣ. Чон кати мегӯям. Боз нумаш мо бояд оз эфир зан мезанем, одамо ки муборак шава, ғалти нума баъд мо чӣ дорем? Бисёриёш надоданд, нахостанд. На, наменависти шу. Яъне ки ҳозир ина мисол мегӯем, менависа ки меғалта какой-то Шаҳло. Бояд мо бояд занг занем, муборак шава. Агар беном ғалта намекунем. Беном боша намегирем. Намегирем, намеша. Боро бояд занг зада ин мардум бибинанд иҷа. Фаҳмондем. Беном боша намеша. Сол таваллудам навиштагӣ ман. Хай, навози ҳамдамо қурбон. Яки навози меғалта. Баъд я айҷо меёбӣ. Баъд айҷо медонад, ки вай ғалтидааст. Яки мекунемш, мушкиле надорад. Аммо чӣ хел меёбӣ шу одама, савол. Шумо бояд бор занг зада мепурсед, ки чӣ хел кардан. Боз мо ҳамин ҳамун Фаридуне Шаҳло айҷо меёбем. Каримова Зумрат. 92. Майлиш, не хай ғалтида мехоҳад. Айҷо меёбӣ. 53 92 хандагӣ. Баъд ин ма 2000, 3000, 5. Бисёр номерошон надоданд. Номерошон надоданд. Мардакора. И розыгрыш нест, бас ни. Ҳамун главврачи ҳамин больница мехоҳад, ки як нафара ай кисаи худаш рӯй кунад. Ай кисаи худаш мехоҳад, ки ҳаҷи умра рӯй кунад, а бародаро. Ҳасбуналлоҳу ниъмал вакил. Ҳасбуналлоҳу. Худо басандаи моро. Ин фора нафора мегандад. Баба се чор касе бигирем, бигире куловак не, куллак кули хабар дам куллак набиёра. Нумо якорам навиштагӣ, ки ягон чиз меғалтани, меон беморам ку. Ҳамин касе омадагӣ, ҳамаша без чиз, без ягон чи, ҳамаша навиштагӣ. Не действует ҳиҷомада? Ҳиҷома не действует. Калими ҷамал, ҷамал дорад. Бисёраш гап мезанам, як бор аҳамият дитен, алҳамдулиллоҳ, ҳозир ин ҳаҷ равон кунӣ мо дошта. Алҳамдулиллоҳ, ки як сабабгори ин ҳами ҳаромхӯрӣ шавӣ, далш кадме ҳаромхӯрӣ кунад, ту давай хушӣ, ё конкурс шавӣ, ё ки дуздӣ шавӣ, ина кори хайр шавӣ. Мо як сабабо, яъне пули холӣ ҳастем. Медонӣ чи, ҳамин агар як гапи дигар, як гапи мушкили дигар, ҳамин кори хуб дар ҳам кори хуб кардӣ, бо худ кардӣ, агар ки бад кардӣ, ҳам бо худ кардӣ, халос. Ҳасбуналлоҳ ниъмал вакил. Медонӣ, дар эфирам ту чӣ мана занг задаисти охир? Ҳама инамуд подписчик дорам, алҳамдулиллоҳ. Бой, камбағал, паст, хушрӯ, безеб. Дорогие подписчики, те, которые разговаривают на русском языке, имейте в виду, здесь не конкурс. Те пациенты, которые к нам приходили, те пациенты, которые у нас лечились, получали какую-либо услугу этой клиники, вот мы отправляем сейчас в хадж, как мы обговаривали ранее. Все по-честному, все. Сейчас у нас один маленький тут пациент. Пациентка. Да, а пациентка с ожогом, вот как раз таки она и выберет. Сколько осталось? Все уже почти. Чуть-чуть. Но я очень завидую человеку, который выиграл. Иншаллах. Белой завистью завидую. Белой завистью, да, от души. Подчеркиваю. От души. И тоже подчеркиваю. Дай, да, дай Аллах да, ей долгой жизни, и чтоб она еще несколько раз туда поехала. Да. Наверное, все. Все. Все, да. Коробкара бигирем, часпонем. Коробкара часпонем. Часпонем. Дӯстони азиз, ина бибинед, шумо эфира тамошо кунед. Лавоша бубар, лавоша бубар пасо. Шумо тамошо кунед, дӯстони азиз, манам бели халат пӯшондем. Ва хонаи Худо сафар. Гуфтем ӯзбеко, акаларам, укаларам ина. Да. Ина як. Ребята, которые на узбекском, Мухаммад, можешь, да, прокомментировать. Салом алейкум, aziz vatandoshlar. Mana bir kishini hajga jo'natyapmiz. За счет kliniki. Shu klinikamizga kelgan, nomlaringiz qilgan, o'shalar jo'natyapmiz. Inshaalloh. Кто выиграет, тот поедет. Здесь все по-честному. Уважаемые дорогие подписчики, вот смотрите, у нас Эль-клиника вот здесь, да, сейчас первый день розыгрыша, ну конкурс, не розыгрыш, конкурс, это за счет клиники мы отправляем пациента. От свой карман. За свой счет, за счет клиники мы отправляем патч. Кого мы написали, да, записали, кто выйдет, тот поедет на хадж. Иншаллах. Больше 200 человек там в течение двух лет. Даже больше, да, 200 человек. Вот. Ҳаму гудакака биёрем, ҳаму гудакак дастша пеш кина, бо тағабозӣ кина. Да, пациент. Нет, нет, да, по-честному, что было, да. Хушру пуршун ку. Халос ҳамин қадар. Кулла кулла хушру камера кулла хушру ки бо. Номи кади мебуромад дӯстони азиз, дарав мегем ки агар номеро телефонаш нест, зангаш намезанем. Яъне бозӣ ай сар мешавад. Ба он хотир бояд номери телефона менависам. Мо якҷо мекунем Шаҳлов ё ки Маҳмадҷон падари Москва кофта мекардем. Ҳамҷа гуфтем номерои телефоншо не. Хуб мо номеро бояд чӣ кор? Эй, ё билет нагирифтен, инҷа конкурс нест, бача ҳар чӣ нагир. Хуб. Албатта, албатта. Да, Марья, иди сюда. Идем. Дасти ман як тадаки билет дорам. Кани билет чӣ? Билети хечи шеф. Ҳам та аралаш ки ҳам ҷамонаш ҳам духтарак рост бирав ҳамҷара. Ҳам ҷашмон? Ҳам ҷа табги коғаз. Апаҷон дурта бе, апаҷон дурта бе. Bir та штук, bir штук, bir штук, бисмилла. Ина сар кардем. Не, не, апа худа туишка, худа туишка, ман дар эфирам. Туишка, бисмилла. Инак номи калимаи ғалтида боша. Худо ки ба номери телефон боша. Номери телефон надорад? Мон, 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 парту, парту. Астаф, аст. Нестай номери телефон. Ҳай чикорш кунем? Биёед яке мебина ягон маҳал бисӯзада. Апаҷони, акаҷон ки? Холмуродова Марҷона. Апаи Марҷона ин ҳамҷа хонаи худо ғалтида бидӣ ба сабабе ки номерои телефон неста, мо ай сар ҳамин бозия мегузарем. Дафъаи дига номерота бигир. Давай ещё один. Ещё один. Машааллоҳ. Апа худ. Номери телефон. Не, есть номер телефон. Машааллоҳ. Гадоев Фурқат. Гадоев Фурқат. Занг зан. Я WhatsApp ги занг зан. Занг. Нозир занг мезанем. Ахир Фурқат. О. Гадоев Фурқат лова чӣ боша? Ина занг мезанем. Занг зан. Где этот WhatsApp? WhatsApp, ай, номер. Да, номер. Ба WhatsApp занг мезанем. Дӯстони азиз, аҳми барниса тасмим гирифт ҳамаи врачоан, алҳамдулиллоҳ. Кадом беморе ки ҳамҷа омад, номша навистанд, чӣ хеле ки мо дар ҳиҷома менависем. Номша навистанд, яъне аз ҳисоби хучон, ай ҷайби хучон мехоҳанд як каса хонаи худо равон кунанд, иншааллоҳ. Ҳам клиент ба даст меояд, ҳам як кори хуб мешавад. Хонаи мардум мечтат мекунанд. Боз ин метавонад дар ҳамин сум маблағ падар шароит кунад, модар шароит кунад. Ин ҳаром нахӯрдам. Не, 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 WhatsApp что марзи бинам. Занг зан, бо акам бо WhatsApp видео виз срочно занг зан. Ба телефон телефон шуд. Прямой занг зан. Сахарин кунам бора занг зан. Бугу ки акаҷон срочно бора ба занг зан. Ай банкса занг зад шудем. Ну фамилия дам ки бо анализо нито бурмад. Бу анализо нито бурмад. Бародаро кадме ра Худованд насиб карда боша, ҳамаи ба Худо додагон танҳо назананд. ла ҳавла вала WhatsApp, WhatsApp. WhatsApp наберем, если не получится другого. Да, да. Telegram. Агар ки ин бародар набардора, метавонем як каси дигара гирем, барое ки қонунаш ҳамин аст. Телеграм посмотри, имо посмотри. Насчет клиники я касался Агар ки набардоша, я каса забардоша. Заново тогда. Гулҷон, Марьям. Бес оли бес. Ҳамон духтарак бира таги. Бір дона, бір дона. Бір дона. Бір дона. Я ята ята ята. О, номер фамилия чия? За счет клиники отправляю. Номер телефона есть? Сафаргули. Сафаргули. О, занг зана каки? Сафаргули Сафар. Сафаргули Сафарали, о, занг мезанем шо. Бачаҳои тоҷик кор мекунад ҳаминҷа. Мисолда акай бобоҷои наводаи ҳам омадаге. Лекин эҳсонмона ҳаминҷа омада лечение гирифтага, номша навистаги ҳаминҷа. Номша навистаги. Мисол ҳаму пациентҳоро роз гирифтадаса, ягон ташкилоя Вай бечора кадоме ҳастед? Родам ҷабгӯи таваллуд кая зугӯи звона мебардора. Мефаҳмед? Салом алейкум. Ассалому алейкум. Акай Сафарали. Сафарали? Сафаргули Сафарали. Салом алейкум, апа. Нағз. Апаҷон, шумо буридед ҳаҷ. Тамом, чемодонатонро тайёр кунед. Ош, ҷон то шафаҷон. Молодец, ош шавад. Апаҷон, салом алейкум. Ман бобоҷонам. Хуб, тенҷа иншаалло муборак ту шава. Хонаи Худо насибтон гашт. Алҳамдулилло. Худат мерай, акат мера, модарат мера, касеро роҳӣ мекунӣ. Паспорти загранша партои иншаалло. Оли се нафар, ду нафар бридаги, оз як бози дига мегзаронем. Рӯзи 31-ми инами январ иншаалло аз Дамадет соати 3 парвоз мекунем. Фақат паспорти загрантона партое, мо виза то тиёр мене, ҳамаш айшоти ҳами ҳисоби клиника мере. Шумо дасти холӣ мере, миёе хурду хӯрок ҳамаш дар дарунша. Муборак ҷон, модари азиз. Хуб. Шумо дар куҷо кор мекунед? Чӣ корагаре шумо? Мошин? Шумо шавҳар ше? Муборак шавад. Хай, худтон медонед. Таксу мега ҷо гӯд каса бре. Насиб иншоалло. Хуб, бо паспортона партои, номери клиника. Паспорти загрантона партои, рақами телефоне ки пациент дар сивият боша ки ба шуморо калони ширкати Замзам, яъне ки ҳаҷи умра мебарад, занг зана, мақсад дар группа, уҷа группа пайваст менам. Ё ша ё ҳал мекунам, хуб? Ки мерава? Хитон мере, па мерава, ки мерава дар ин? О, маслиҳат кине ягон касро, мақсад обязательно ки рӯзи ҳами 31-ми январ парвоз мекунед. Ду та ғолиб аймана, як та ин ё шидай, оли як тага аю бояд чӣ бошад? Поёнтар. Ҷои либоса, оли як номаълум мекунад, намекунад, ё моҳигия мекунад. 4 нафар мешавад ғолиб, иншаалло мераванд. Хуб, Худо нигаҳдор, барои ту як борга муборак шавад. Хуб, ина дӯстони азиз дидехтон. Хуб, алҳамдулилло. Ина ма гумш накунед ном боша бо. Ҳам сурат ям шафартош. Молодцы, выиграли. Ина дӯстони азиз, худтон диде ки ҳамаш по-честному сделали, а? Да, все по-честному, от души. Алҳамдулиллаҳ. Ӯ рӯз як кас бурида, аймоо, як кас аймо буридай, ба худо парвона мегум ҳаҷ бурида, а ман ҳаҷ. Ба худо. Она вся обрадовалась. Я знала, что это моя пациентка. Уролог доранд, гинеколог доранд, онколог доранд, хирург доранд, ҳама инаму духтур дар больница дида мешавад, алҳамдулиллоҳ. Иҷа ҳамаш духтуроанд, ина. Ҳамаш духтуроанд, инҷа ҷоҳошо ҳаст, дӯстони азиз. Хуб, ин иншааллоҳ ҳай чӣ бигем, акай Муҳаммад? Пагам намҷаам, ӯ духтари дандоно думад, хабар шуда ки мея рекламаш кунам, барои ки беҳад духтари занаки дандон пурсида шуд, яъне бародарон шикана. Мақсад мери мега бачаам серану. Яъне духтур ман мея рекламаш кунам. Ҳар тому шуд. Инам хел. Омода истем, оз мерасам ака Саъдино. Эфира хомӯш кун, эфира хомӯш кун, заверши. Инстаграм. Заверши кардем, не сохранить видео, сохранить, поделиться кардем. Сохранить чӣ мешавад? Салом, апай Нилуфараш кия? Апай Нилуфар. Алҳамдулиллоҳ. Алейкум салом. О, бобо. Чӣ кари? Салом алейкум. Салом алейкум. Гузаронем, халос кардем, алҳамдулиллоҳ. Бозӣ та гузарондем. О, алҳамдулиллоҳ, як хоҳар ғалтӣ тамом хурсанд шид. Бечора дар ҷо кор мекард, липоп хай чи ҳам хеле. Созен хубен, ҳама тинч? О, алҳамдулиллоҳ, гузаронем, халос кардем. Майда майда. Хуб, тинч, баро хуб. Ина духтара гайдарни коробка гирифта шинам як. Э худталак. Ака мо одаме ки ғалтида, ми ягон падарка. Салом алейкум. Номрои телефонша бигира, ҳаҷ биёраш, бига бугам духтара гирифт. Ҳамо бародар коми аз бисёр пурсидеста ки салом алейк, анализ супоридан чанд рублай? Ма ҳозир ма ки акай меҳрубон кани, ҳозир метим ҳамаи саволҳо ҷавоб метим. Ва телефон гап зед. Ман эфир гуфтаесам анализ канал нарх навора бургу. Хуб, салом алейкум бародаро. Ва алейкум ассалом. Хуб, ана акаҷоно масъалаи анализ, анализи пешоб 500 рублай дамо. Хуб, анализи хун агар супорам 1000 рубл аст. Ҳаста анализи биохимия барои ана кори ҷигар, гурда, талхара дидан 800 рубл сар мешавад то 1500 вобаста ба чанд намуд буданаш. Ҳаста 8 тага биохимия, ҳаста 12 тага биохимия. Бобои Лангари нағзем, созем, саломатӣ. Алҳамдулиллоҳ, доктор хуби. Ҳами тағара зан додание мегем, як занаш битем. Нервиёш хароба, як тавбатш кунем. Иншааллоҳ, иншааллоҳ. Бобои Лангари мо дамёбе накард. Иншааллоҳ, биям тавбат. Ассалому алайкум. Мо дамёбе накард. Доктор хеле сози хуби. Эй, иг мега ки нервиём хароб шида. Эй, кира бечора намефаҳм, мега нервиём хароб шида, мегум зан бигида соз бишай охи. Рост ака, мо дам як таёва дига биги. Амура гуфтесам ки мо дам як таёве накард. Эй, чӣ бане абача, миёе, пра. Амо. Оли ака, ҳама эфир буданша намедонам. Медонам, медонам, дидестам ака. Ама хуба дига, кор буро созам теҷан. Шумо созам хуб акаҷон, саломатӣ хуб дига. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Барои фарзанд шудан чӣ хел мешавад ака? Ва биён бародаро, аввал бинем як спермограммашонро бинем ва фоизи зиндаи сперматозоиду сурати ҳаракатнокиша бинем чанд. Ҳоҷи духтури дандон ҳаст. Ҳо бародаро, духтури дандон аст, духтури геморрой, тамоми намудаш ҳаст. Парво накунед. Иншаалло, иншаалло. Лебои намудаш ҳастай. Иншаалло, бале. Ин або чӣ саволое боша? Акай Муҳаммад ҳам ҳастанд. О, салом алейкум. Алейкум. Тинҷа коро нағза? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Коро хубанд, тинҷа? Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Чӣ саволо яка чиз? Мо саволоро ҷавоб медиҳем. Нависондаистанд ки духтари дандон ҳастай, мегӯм тамоми намудаш ҳастай, ҳо. Ҳама духтуро ҳастанд, стоматолог, терапевт, гинеколог, уролог, хирург, невролог, ҳама духтуро ҳастанд. Иншоалло хизмат диҳем. Ҳо бародаро, хубиш ҳамеае ки дар дигар ҷо мерай, мегӯяд документа бигӣ, биё худи трудовой намечита бигӣ, иша бигӣ, инҷа мерай, ҳо гиза хушрӯ мебинанд, ҳама 100% мебурӯ мерай пай кору борад. На тра документат мега, на ҳичи. Кадом шар да кана? Ами чи да Люблино да? Метро Люблино да. Люблино, улица Краснодонский, 23, корпус 1. Травматолог ҳаста? Травматолог ҳам дорем, о. Шикаста ҳаста. Чи? Ҳама духтуро ҳаста, анализам месупорем, анализам мегирем, ҳамаш ҳаст. Нархи лечени дандон чанд пул? Уҷа ба филм смотря нигаҳ мекунӣ чӣ кор карда. Мисол удаление ё пломба кардан ё лечение кардан вай дидан дар кор вазъият ҳар хел мешавад. Стоматолог мебина, гап мезана. Узи чанд сумай мегам? Узи 750 рубл. Я орган 750 рубл. Э доктор, ҳами ман иштиҳо мурдагиай, чӣ хелиш кунам, чӣ кор кунам? Ҳар рӯз се бор, чор бор мехӯри, чӣ хел иштиҳо мурдагӣ? Иштиҳо мурдагӣ мега, ҳар рӯз ресторан. Бо мебурам бисёр бихӯрам. Фарбе меша, чӣ дар кор? Ресторани духтурон мега, ресторан ҳисоб нест. Барои қа мегӯм, барои қа чӣ кор кардан кор, чӣ бояд кард? Вая якам дидан дар кор, я анализ супорида дидан дар кор, сабабша я фаҳмидан дар кор. Ҳисоби желудкая мешава, ҳисоб ғадуди зери меъдая мешава, ҳисоб ҷигара мешава ва анализҳоро супорида я аниқ кардан дар кор, ба лечения. Бо ҳисоб кирмам боша, кирмам вай дидан дар кор. Мисол масала бисёр айда проблемаша аниқ кардан дар кор, баъд чӣ мекунем ша иншолло. Лечения. Ба ҳисоб асабам. Асаб, асаб. Аз ҳисоби асаб? О, ҳисоб асабам меша, асаб. Агар доктор, ин асаби ман маҳалли мурданам соз нашава, хеле дигар соз намешава. Акай бобоҷон ҳам хел мекунад. Ин асаби ман маҳалли мурданам соз мешава, хеле дигар соз. Ман дар ми гур асаби ман соз мешава, дигар ин хеле соз не. Намедонам, блогер ҳамаш асабош вайрон шидаген, намедонам чӣ. Кам кам бидав лангари. Анами гапат не ки ҷон дора, ҳо, ҳами як чанд рӯз шид ина қариб, бахшиш бародар. Ҳами як ҳафта шид ҳами хеле чиз кардам, алҳамдулиллоҳ ки ҳами як рӯзда 3-4 порс шидесай ҳозир. Ман аввал бисёр мехӯрдам, дам кам кам мехӯрдам бисёр. Ана як ҳафта шиданам хеле давидесам, ҳозир ҳами ҳуй шидесай, ҳо, рост мегӯй. Ана и гапат ягон гап надорам. Не ки мефурам бо хидма кам кам ғамам надорам. Да як ҷо шишта хароб шая? Мақсад хеле ман ҳам яки як хел вақт ҳамин хел мешавам. Алайкум ассалом бародаро, алайкум ассалом. Узи номерои корхона та нависон, ҳамин бародар гуфтеса ки номерои корхонаро нависон. Аҳа, ҳозир менависам. Номерои корхона нависем. Номерои корхона фақат скриншот мекунам. Барои инҷа навишта намешавад. Унам чира ишто метеохи? Чӣ ба унаму чӣ надора? Агом чӣ ишто метера? Номерои телефон ту биде. Ҳами 22? Ҳозир, ҳозир. Ин номрои телефони ҳастам, бародаро, скриншот сделайте. Не, ки як ошхона нева, мақсад чӣ хеле аввал сод будем, ҳозир чӣ хеле кам кам кам. Дӯстон, ина скриншот кунед больницара, рақамоша. Скриншот кунед. Бародаро, скриншот кунед, ки мегиримаш. Чӣ бохта мегӯра? Ай шак мегӯрам. Безоршун бохта, ики шапушун баша дажун. Намедонам чӣ бикунам, ки меоша нафринёни на кор мехӯрам, мехӯрам, як хӯрдам. Навис, Азам, Азам, рақамҳои телефонро навис, рақамҳои телефон 925 925 056 49 56, 925 056 49 56. Ҳами бародар президентае, ки УЗИ общий чанд сума? Ҳами УЗИра ку бигӯем, ки общий чанд сума? Нилуфар ака, билет хонаи худо барои кӯдако? Доллар, 1400 доллар. Билет барои кӯдако хонаи худо ник намедонам чанд сум бошам. Апа, шумо заняты? Мумкина даромадан? Амин савол додастем, УЗИ пузи ку. Ассалому алайкум. Алайкум салом, апа, чӣ хеле сози, шинохти мара, эй? Алҳамдулилло, раҳмати калон, бале, шинохтам. Алҳамдулилло. Ҳамҷа бародаро пурсидаастанд, ки УЗИ общий чанд сума, мақсад общий да, ман намедонам ак общий чӣ хел боша. Акун бинед, ҳар як орган 750-ӣ, мисол, талха, ҷигар, ана гурдаҳо. Гурдаҳои акун 750-ӣ неюмо, 1,5 сум ҳардуша гуфтагӣ. Так, также акун УЗИ узви занона 2 сум мешавад, скринингамон 3,5, доплерографиямон 2,400 мешавад. Ҳамин стандартҳо кати, ҳамаш кати. Ва единственное, аку ҳамиқа ки дигар ҷоба мана меран, приём врача ҳисоб мекунанд, 1,5 сум қабули духтура. Ҳаку мо ба хотири Аллоҳ ҳамон 1,5 сума скидка мекунем, мегӯем, фақат инагда ки рафта ҳамон пули УЗИша супоритон, халос. Беҳтарин. Мақсад бо исуси шуримурӣ дора, ки арзон парзон бигам, мо фалонҷаем, одамои фалончаем, мо фалон ҷо месем, ин хел бига, асад нафин ки бо мешавад. Аку ман хато накунам, аямин чанд блогерое ки мисол дар навор гирифтанд моя, чанд блогерое ки одам равон мекунанд, бисёриҳошон мебиёнд, мегӯянд, ки мо аз фалон канал шуморо дида омадем. Акун патсиентои дигарое намедонам, лекин патсиентои ман, беморои ман ҳамашон скидка гирифтагиянд, ҳамашон скидка гирифтагиянд. Ҳечи набошадам, ман мегӯям, ки ҳамин ҳаққи духтура скидка кунетон, ки чтобы халқ азоб накашад. Ҳозир Москва ва пулёбӣ қиин ака, ба хотири Алло бараката, Алло ҳами хел ҳами ку, апа, и ҳами хелия, иншолло, ки як ғами як каса хӯрде, Алло бо ғами тра мехӯра, як ҷое метад, ки худа дарак намеёвӣ. Барои аввал карта кушода намонам, ана пеш акун якта преимущество дорад, ака. Ҳамун доплеру скрининги ки ва ё дигар ҷо ба рафта мекарданд, ман худам наздикӣ ба хонда омадам, ҳамун доплеру скрининга ман даруни ҳамун карта ба ҳамроҳ кардагӣ. Барои аввал ва ё ба хеле хеле арзон меғалтад. Дигар ҷо ба вақте ки шумо кардед, мегӯд, ки ҳаштум роддом раветон ё ки ягон клиникаи русо ба рафта доплеру скрининг кунетон. Мо ба ихе нест, ака, ман худам ҳамаша мекунам, ҳамаша как положено, чтобы пага гап нашавад аз тарафи мо. Алло баракат, саломат бошӣ, апаҷон. Инҷа пурсидастанд, ки пломба чанд сума заданаш. Ба фикр, ки пломба разница дора, ҳа, апа, разница. Занако мемонанд ам хеле. Ман гинеколог ва ё адабӣ када пурсидаги ака. Аку айму айса бу гинеколог шаб бобоҷона пломба бизанем. Паҳлу бараката. Ин барои дандон гуфтеста травматология. Провокационный шуд. Я пломба гуфтан, ҳоли агар духтурои вай бошанд, стоматолог ҳамачон ҷанҷол мекунанд. Хай малаш бахш алакун. Адабӣ када гуфтем, что из-за того, что прямой эфир, ду хел пломбай ҳастай, спираль ҳастай, ҳаст, вообще-то се хел спирал ҳаст. Спирале ҳаст ки нуқра мегӯем мо, тилогинаш ҳаст, баъд простой ҳаст. Вай ай нарху навошон ака зависит мекунад. Хай ҳар кас ки чанд қадар қадр кунад, ҳамонаша мемонад. Инҷа ба уже набуд ака. Э апа, ҳам бобоҷон як дандонаш ҳаминҷаш нест, ҳамура соз кан дар кор бовар ки. Ман хел чиза соз намекунам ака, ман фақат масъала каси. Худо нигаҳ дора апа. Саломат бошӣ апаҷон. Саломат бошӣ. Ака бобоҷон. Ака бобоҷон нигаҳ ҳамиҷа як бародарай нависондеста ки акай Лангари падарам, модарам ма безабон ҳамаи хонаи худоро роӣ кардан. Мақсад яъне ки гап зан наметониста бидастан, чи чизи дошт, чи чизи вай дошт бидастианда. Мақсад хонаи худо роишон карда мешавад? Мешавад. Тоҷикистон оз ҳамин ширкати мо оз ай худи Тоҷикистон ҳам уже сар кардай, ҳам ай Ӯзбекистон, ҳам ай Тоҷикистон, ҳам дига ай Москва роиш карда мешавад. Яъне ки мешавад. Мешавад. Ҳамо замзам умра бинависанд дар ҳамун Ютуб меброяд ба ҳазур. О Мусо. Фаҳмидем, хайрият нагуфтен ҳамин хеле пломба дар дандон. Намедонам, ҳам элкник камҷа. Ҳам клиник. Не, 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 и дигарай. Не, хоб. Ай, як гинекология не. Гулако то 12 то 2 солара хонаи худо билеташ то 8000 Русия, яъне бесплатно нест. Ай 2 сола боло, 3 сола, 4 сола, 5 сола усиш 100% гирифта мешавад. Ай чанд сола? То 2 солара 8000 Русия билеташ. Мо метавонем то 10 солара хурду хӯрокша бепул кунем, пули ҷои хобша бепул кунем, аммо то 2 солара билет 8000 Русия месупоранд, остальниш бепул мешавад. Фақат суми визаша месупорад, тамом. То 2 солара, 170 доллар, 110 доллар. Ҳай ман меом майда майда бобош мебурам эфир бародаро, ҳазор раҳмати худо мо гузарондем. Як хоҳари алҳамдулиллоҳ хеле ниёзманд буд. Намедонам дар қатъи шавҳар дар кадом шлифовка кор мекардам, дар ҷое ки ҳамаи ғалати рӯзи якум иншаалло роиш мекунем хонаи худо иншаалло. Ассалому алайкум. Майли бобош меомозӣ.